Салом духтарои хушрӯ, салом ба ҳамаи подписчикҳо. Моҳи шарифи Рамазон ба ҳаматон муборак бошад. Тансиҳативу хонаводӣ ба шумо таманно дорам. Духтарои хушрӯ, имрӯз мо қатъи шумо якҷоягӣ куртаи варатникдор обманка ба урусӣ ном дорад. Фақат пешаш варатник дорам, хеле медӯзем. Ман ба шумо нишон медиҳам, шумо варо метавонед дар куртаҳои прямои дӯзед. Гарданро 7 сантиметр гирифтам, 14 мешавад. Дарозии секунҷаро 20 сантиметр гирифтам. Рост секунҷа мебурем ша. Ин варатник фақат пешакш дора, рости гап. Ай зиёдтиёш мана метавонен варатник пора карданда ай кусокошам мешавада, аз пораҳошам мешава варатник. Любой хел гирдакша, чоркунҷаша, чӣ хел ки ба шумо маъқулай. Ман хел секунҷа омад даҳани курта. Анакнун манам хеле тайёр кардам дута. Размери даҳани куртара шумо расшотона мегирен. Охи даҳани куртаи мо 20 буд камак амҷам бод дарозиш 20-23 сантиметр. Ай мана кушодиш 15 гирифтам. Ин серон зиёдтӣ мекуна ай кушодиш. Мана дута яхела аз таракда гирифтам, флизелин клей кардам. Гардан 7 мондагӣ будам, ман хел 7 мемонем. Даҳани куртара 20 монда будем, ҳаминам 20 мекашем. Манам хел рост, хати рост. Анакнун 7 сантиметри кушодии варатникҳоро мегирем. 7 ё 8. Ман ҳозир 8 омадаги камтар зиёд гирифтам. 7 сантиметри метавонен гирем, метавонен 8 мегирен, 10. Вайс материал зависит. Агар клеен чиқа бузбалак бошад пешаш кушодтар гирем, барки варатники слишком майдаам намеша. Баъд фасон зависит аз шумо. Метавонен чоркунҷа кашен, метавонен гирдшаклш кашен. Ман хай рости гап манам хел чоркунҷатар кашидам поёнша. Акнун мана бинед штобаниё болои инода монданда туғри ғалта ва ёш бепайвандан. Ана аз таракҳоро бинем пайванд қатъиай. Ман хел поёнашон хеле камакак мана бинед кунҷакош хеле омад. Мана вақти духтанда нигоҳ кунед инҷа болои китфай. Ана хел ҳозир духтанда ҳамаи ҳаминора основровка мекунен аввал, баъд медӯзен. Ай ду тараф, болора не. Ай ду тараф. Ин тараф ҷои пешака, ҷое ки рост кашидаги, ин тарафе ки дар даҳани курта мечаспонем ҳавай. Мана бинед ман чӣ хел духтам. Фақат ду тараф. Онҳоро ҳозир зиёдтиёша мебурему, баъд ба тарафи ростана рӯгардон карда, утюг карда рост мекунем ҳамаша. Ҳатман фаромӯш накунед кунҷакоша буриданда. Манам хел духтарои хушрӯ, бо диққат нигоҳ кунед, он қадар қӣ нест. Мана барое ки аз таракш исусу наҷима, байнижда ман клейка мемонам. Клейкави нақати клей мекунем, мустаҳкам шид. Барои фасонӣ ороиш додан ман хел дар гирдои варатник тур часпондам. Ай зиёдтӣ вай мисол чӣ хел гӯям, ай таи каш, ай ҳар ҷо зиёдтӣ монд, ман аз ҳамон пайванд карда аптачка пора кардам. Рости гап ҳами мешак ай материалои худаш кардам. Дар таги дастон дигар материал нест. Ҳами гирем пайванд кунем, ҳеҷ кор намекуна. Авай асани дарун намоён нестай. Манам хел монда. Ҳозир бутерброда сабират мекунем, мегам сендвичам хел меша. Аввал варатника як бор медӯзем, манам хел ин тарафшам ҳам хел мечаспонем, барое ки ҳардуш як хел биёяд поёно. Ин тарафшам ҳам хел мечаспонем. Анаки болонгиш рангина бутерброд шуда. Духтарои хушрӯ болоям камакак болои ҳам монда. Манам хел сабират мекунем ша. Анакун аптачкара гирду ба гирд, ана хел секунҷагиш қатъи медӯземаш. Манам хел ин тараф. Баъд вай булавка дошта бошем, мисол булавка қатъи бо часпонен осонтар мешава. Кунча хушрӯвак мебурему, тамом, дигар ҷоша бурдан дар кор нест. Анакнун варатника ин тараф кашида, аптачкара бо пешаки курта як тараф кашида, ки ман хел сахт мекашем ки зиёдтӣ намона. Онро манам хел даҳани курта чӣ хеле ҳаста, анам хел секунҷа медӯзед. бо духтаро ҳама чиза риштаи худаш қатъи подбират кунед. Ман инҷа рости гап ҳозир риштаи худаш қатъи нест. Зард қатъи бояд медухтам, аз сери қатъи гулакш қатъи духтам. Мана куртаро дидем, духтарои хушрӯ чӣ хел хушрӯ омадак. Аккуратна. Мана пуштакша мегирем, мечаспонем. Флизелин даруна клейка қатъи клей кардам манам хел.
Метавонед занакҳои калон дар буз балоо дадӯзен, пуштакаш оддӣ мебиёд прямой. Метавонед ҳам хеле ним киртача карда бо айтагаш метавонед ранги юбкаша бидӯзен.